бача чӣ қаби парвои дунюхай таваралия чӣ падаркаш мекунем бугӯ ягон чӣ ох ма ягом идея надорум идеяҳои ма ҳамаш бучид ҳамаш биспантовиян ту кай идея доштӣ гӯш кӣ биё закас мекунем титангел мошиняй чияй вай вай мезана таваралӣ ку ҳайвон мешава янга ҳайрон мешава янга ҳайрон мешава то саҳара биҷилбозӣ мекунан мардагурӣ вай айкиҷо миёвем охи мо чӣ хе айкиҷо инстаграм закас мекунем титангел мошиняй титангел ҳам дастрасай арзонай ҳам хидмонда ништияк ҳам таваралида ништияк хага не заказш миёя мега гап нест брат ҳану ба падаркаи кадагитон гап нест заказ